алейкум бачаҳо, бародарон. Ина мо омадем, правоамона гирифтем. Псков. Салом алейкум ҳама каса хубен тенҷе. Ина мо дар ноҳияи Вахш сешанбе бозор. Касе омад боша медона. Ана ҳоз ма шумо ми бозор я нишонтон мед. Ана бародаро кас мехоҳад экскаватор шидан, ман номрои телефони ман 891 908 0748. WhatsApp скор мекунам дар Тоҷикистонам. Просто менасе права экскаваторшики. Ман шумо да ёрдам метавонам. Нами номрои WhatsApp просто бинавис тамом. Нах навошам маша мехоҳам. Бачаҳо, бародарон. Ина мо омадем, правоамона гирифтем. Город Псков. Омадем аз Москва. Дастгирии Акаи Зоид. Омадем правоамона гирифтем. Бародарон, ягон ҷои фрев, ягон ҷои машиникиш нест. Ина омадем мо пломон овардем, дар ҳамин мактаб супурдем. Дар дасти Аки Зоид бутӣ, фалон каза бутӣ, хали гап хабар нест. Овардем дар мактаб супурдем. Ина гирифтем правоамона. Ина 100% ҳама бачаҳо ҳаматон ина чанд категория мисол мезанан, ҳаматон на қонунӣ официал на ягон ҷои мисол дигем дурӯғиш нест.